ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, иншоаллоҳ ки ҳаматон хуб ҳастон. Имрӯз ман иншоаллоҳ дар бораи яке аз мавзӯъҳои муҳимтарин дар замони ҳозира, яъне ҳам дар бутуни ҷаҳон ин мавзӯъро бояд боло бардоштан дар кор. Ин мавзӯъ он аст ки бемақсад будани ҷавонон ва бо беҳудакорӣ машғул шудани ҷавонон, яъне ки вақташона ҳамин смартфонҳо бо бозиҳои беҳуда ва яъне ки видеоҳои беҳуда ба сарф карда истодаанд. Дар бораи ҳамин мавзӯъ мехостам камтар ба шумо маълумот диҳам ва мехостам ки ин чиз барои шумо дарс шуда, яке аз сабабҳое ки шумо аз ин корҳои беҳуда даст кашида истода ба корҳои як фоиданок даст заданатонро мехостам иншоаллоҳ. яъне ки имрӯза замон агар бинем, агар бачаҳое ки ҷавононро вақте ки мо аз роҳ мебинем ё ин ки аз кӯчаҳо мебинем, мо вақте ки савол метим онҳо ба чӣ мақсад дорӣ, оянда чӣ шудан мехоҳӣ, ва агар ҳам ту назар кунем, агар вақте ки дар хона ҳастанд ҷавонҳо, онҳо вақтҳои худро беҳуда сарф карда истодагишон мо бо чашми худамон дида истодаем ва ин яке аз чизҳои албатта ки хуб нест. Ин яке аз чизҳои барои ояндаи мо опасни аст гӯимам шуда мегирад. ҷавонҳои ҳозира вақташона бисёртар видеорилсҳо ба гузаронда истодаанд ки видеорилс, ва ман дар бораи аз сари худам гузаштаги чиз шумо ба камтар мисол оварда мефаҳмонам. Видеорилс ин яке аз дофаминҳо ҳисоб мешавад ки дофамини сохта барои мо, яъне ки дофамини сохта пайдо мекунад барои мо. Вақте ки мо камтар як видеои хурсанд мебинем, хурсанд мешем, камтар зиқира мебинем, зиқ мешем. Ин дофамини сохта аст ки ин дофамини калта аст. Ва вақте ки мо ин хел рафтан гирем, баъзе бачаҳое бинед ки ба ҳамун видеорилс боз як фасни ходашай ки одама худаш ба нисбат ба сигарет, нисбат ба нос, нисбат ба шакар худаш ба бисёртар одама мекашад. ҳамин хел, яъне ки мақсади асосии ман ин аст ки ҷавонҳои ҳозира видеорилс ба бисёр нашинанд, барои он ки инстаграм ба вақте ки ман даромада будам, ман пасени неделя ё ин ки пасени пайрӯз агар худам ба эътибор дода бошам, албатта ки вақте ки ман рилсҳоро тамошо мекардам, ман ба хавф мефаромдам ки ҳаёт инқадар қин аст, инқадар вазнин аст. гуфта ба худам ба хавф мефаромадам, барои он ки дар инстаграм ба мо как будто нишон медиҳанд ки ҳеҷ ке кораи наравсоз, ҳама қарз ба ғалтидагӣ, ҳама як зиққию ҳеҷчи ба интерес намондаю, ҳамин хел инстаграм ба мо нишон дода истодааст. Ва ин яке аз роҳҳои хатар аст, албатта, барои он ки шумо онҳоро дида, он орзуҳое ки доред, он мақсадҳое ки доред ва даже аз ёдатон бароварданатон мумкин аст. гӯё ки то 2000 сола, то 2002 омдагӣ бачаҳо ҳамин қуш парда истода буд ки қуши тиллоӣ ҳамуна қапида успешни шуда бурафтану баъд аз 2002 соланги бачаҳо бошанд, агар как будто чуқури ба мондагӣ бо ин нишон дода истодаанд. Аммо на самом деле ин хел нест, дар ҳақиқат ин хел нест, барои он ки мо ҳаракат накарда истодем, ҳама мо беҳаракат, ҳеҷ ки як мақсади асосиш нест, як чиз кунам, як чиз шавам гуфтагиш нест. барои ҳамин маслиҳати ман он аст ки ин хел набояд кунем. мо аз видеорилсҳо бояд ҷудо шавем, мо бояд дарс хонем, мо бояд илм гирем, мо бояд ҳаётонро ба навъ дигарӣ инкишоф диҳем, барои он ки мо медонем ки мотиватсия ин падару модаратон аст. зеро ки вақте ки мо ба онҳо нигоҳ мекунем, онҳо пир шуда истодаанд, аммо мо ҳоло ҳам як чиз ба расидагиамон не. муваффақият ба ресидан дар кор, падару модар ба беҳтарин шароитҳои кара додан дар кор, барои он ки вақте ки мо ҳиммат пайдо мекунем, ҳиммата ба падар модар аст намоё кардамо дар кор. Падар модара ҳаҷо бафирсонда, ҳамин ҷоҳои бутуни дунё, ҳамин ҷоҳои хушрӯя нишон дода, онҳо ба ташаккури худа баён кардамо дар кор. яъне мотиватсие ки барои ману шумо аст, ин падар модар аст. бале, албатта ман намедонам
чуба бачаҳои ҷавоное мебинам ҳозир вақти худошона беҳудакорӣ ба бисёраш ҳами таги одеёло мегузронад, бисёра кӯчагардӣ ё ин ки ошхӯрӣ мерад, ден раждение ба ден раждение мегардад, ё ин ки 4-5 як шуда корҳои нитое мекунад. яъне ки ман намефаҳмам ин ҷавоно чӣ хел ягон хел мақсад надоранд. ҳам ту нигоҳ кунем ки онҳо бемақсад ҳастанд албатта, ё ин ки орзу надоранд даже. ман маслиҳати ман ин нест ки ба касе ақлиёт додан, балки ман мехоҳам ки аммо успешни одам бисёр шавад, ё ин ки муваффақият ба рисидаги инсонҳо бисёр шавад. бале албатта барои ҳамин шумо набояд истед, бояд ҳама вақт ҳаракатанда бошед, ҳама вақт як чизи нав пробоват кардан дар кор, то хатогӣ накунед, шумо дарс намешавад. боз ҳамон масъала ки шумо бисёртар бояд саёҳат кунед, телефона як чет бимонда истода, ҳами чашма кушода, калон кушода, бутуни дунёе назар кунед ки чӣ ҳол шуда истодааст. барои ҳамон мо ҳеҷ гоҳ набояд қафо монем, зеро ки мо мусулмон ҳастем. мусулмонҳо бояд аввало монебинем, агар онҳо бениҳоят ба илм буданд, адабиёт ба назар мекунем, таърих ба назар мекунем, ҳамаи илмҳое ки дар ҳозира замон ин ғайридинҳо инкишоф дода истоянд, ина ҳамаша асосгузораш мусулмон ҳаст. барои ҳамон мо ҳеҷ гоҳ аз илм гирифтан наистем.